салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, шаб бахайр. дӯстони азиз, аз ҳар як кадоми шумо як хоҳиш дорам, ҳамаи сухани мана ба диққат гӯш кунед ва битунед дар ҳамин комментария фикрҳои худтонро бинависед ва агар имконият дошта бошед бо ҳамин видеоро падилиса кунед. мақсад аз ин чия? Видеои мо кӯтаҳакай алҳамдулиллоҳ кадмед ки ҳам подписчик мун, яъни шуморо подписчик намехонам, бародару хоҳару модар мақсад мехонам ба хидмат. иншааллоҳ мо корои хайр дастгир дорем. мақсад ҳама вақт диде ки ниёзмандо муроҷиат мекунад ба хотири Аллоҳ, чӣ қадре ки зур мераса кадмеша бинем ки хеле шароити бад дора, ё ки марга мурда боша, ягон авария боша, мисол мегим мепартоем, бо результатша мегим. Не ки вақти результат партофтан, яъне ки мисол мегим бародаро ҳами апа ва хоҳар вазъияти безаева илтимос ёрдамш кунед ба хотири Аллоҳ, шуморо ҳам 1 рубл 10 рубл мисол мепартоед. шумо интизор мешед ки баъзе одама интерес на чанд сум ҷамъ шид, бале не ки мо нам ҳама вақт метунем ки результатша партоем. ба хотири чӣ? ба хотири якумш ки картаи ҳамун ниёзманд худшай, баъди вай номерои худшонан, яъне метуне ки аз ҳамаи худшон пурсе. хоҳиш мекунанд вақте ки мегӯем бародарҷоно бояд дар халқ мо результат биспорем. акил сумои калона мо меспорем, мисли авария мешава, мисол мегӯем баъзе маҳал ки алҳамдулиллаҳ то миллионам ҷамъ кардагем, мо мепартоемш ки мегӯем результат 1 миллион 2 миллион, мақсад ё 500 ё 600 300 ҳазор ҷамъ шид, мегӯем тари калоноша майда чайдаша мерем пешу, мегӯям 14 000 20 000 ҷамъ шид. илтимос ха як бор маҷбур шудем хидмат мондем ба вақти результат спорӣ. мисол мегӯем бояд отчёти мардума биспорем, на ҳар кадомаш розӣ меша, хоҳиш мекунанд илтимос, не ки отказ менан, илтимос мекунанд ки мо димбора гам назанем, хештавора айбай, мисол мегӯем хоҳиш мекунанд. шумо чӣ фикр доред? барои чӣ гуфтам дар фикрота бинависед. мақсад аиҷавса ҳамаёро маҷбур кунем, ҳар як кадоми ниёзмандам бечораҳо маҷбур кунем ки не ҳам 20 000 ҷамъ шид, 10 000 биге ки ҳо ҳамиқа ҷамъ шид раҳмат, ё ки не. мақсад ҳамҷа фақат не ё ҳо. чӣ қадре ки ҳамун результати комментариҳои шумо бисёр шид ҳо ё не, ман ба ҳама иншоаллоҳ рафтор мекунам. пешакӣ қатъи маслиҳат мекунам ки хоҳе нахоҳе вақти результат мега ки хай 10 000 хирша рӯз алҳамдулиллоҳ хай 14 000 ҷамъ шида. хоҳиш кардем ки хай видеоро партоем, мисол видео кунем, мега илтимос хоҳиш мекунем накунем, ман изо мекашам, мисол ки хештавор барои ҳам видео кардагим, ҷангм кардан, ин хелиёш мешава. хоҳиш мекунем нависе ки ҳо партои, мисол мегӯем ё ки на партои, ки ман ҳам фикрҳои шуморо гирифта бо оянда мақсад дар видеоҳои дигар аз ҳар як кадоми шумо хай хоҳиш карда меша, илтимос карда меша ба хотири Аллоҳ хайрам карде результатош вақт мақсад партом ё напартом. барое ки хеле комментаро ака видео чӣ шид ва бо шумо мисол мегӯем комментаро менависи, пеши ва ё мерай хоҳиш мекунам илтимос дига напартом. манам дар мобайн бигем мондагим, дар мобайн меган дар ини 4 дайро тахтабандам кардае, бо меган ки доман тар накунам. ҳамон хотир худо нигаҳбон боша, раҳмат кунад падари модари ҳар як кадом таки ҳама вақт дар бари ҳамин бобоҷони мақсад тоқаву танҳо ҳасте ки алҳамдулиллаҳ ба хости худо ҳама вақт дар бари ман ҳасте. ассалому алайкум. алҳамдулиллаҳ ки бояд вақти дига ки 15 000 шудем, 15 000 ам даже гузаштагим, 15 20 15 чанд бародару хоҳар шид, яъни подписчик. алҳамдулиллаҳ. саломат бошед. ассалому алайкум.